ассалому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастем. Бародари азиз, нигоҳ кунед. Шербачҳо аввал лайка бимуд, дуюм як комментария чот ки бинависон, кам-кам менависонанд ки шумо мошенникед. Мо чӣ мошенники мекунем субҳаналлоҳ намедонам. Кам-кам менависонанд. Нигоҳ кунед бародари азиз. Сағира ваҳдатимон охи, ягон бегона нест ҳаме ба хилоф бисёанда. Ё ки тра мешносанд ба хилид мекунанд, ё ки мара мешносанд ҷура. Намедонам. Худо ҳаматон нигоҳбон бошад. Дига ҳеҷ намегум. Ана барои он қадар нигоҳ кунед. Хуб гӯш кунед. Таъда телеграма ҳай, телеграмаи бародармон ҳай, медроем подписатсия мекунен ба наздикӣ даҳуҷа телефон подарка карда мешавад. Яъне ки бародари азиз бе пул, бе ягон чиз кадом меша хай худованд туғри оварда бошад. Бародаро, бо мегум ин қимор нест. Ин қиморбозӣ нест. Мардак ай кисаи хиче просто ай барои подписчикои бобои лангаро қариб омада дисата меша оша прош накарда. Ош ҳамо ош. Ма чойхона рӯзе гуфтум. Чойхона тайёр барои 30 нафар ош ҳастай. Я рӯзи бозора расчёт мегирем. Любой рӯз фарқ надорад. Ини телефонча худо хоҳад. Просто подарка ҳай. Просто дальнеш иншоалло ба амраи худо мо нигоҳ дорем ки коро чотка бирава. Мақсад ҳамин хел дастгирӣ шава, ҳамин хел поддержка ки шава. Иншоалло ки ҳамин хел подаркаҳо просто бесплатни подарка карда мешавад. Яке аз подписчикҳо меғалта. Худованд туғри шуварда бошад, сагара мезаниш. Телефони Redmi Note 12 Pro, Note 12 628 нархаш ҳозир дани мамаи нархи стариш 16000 рубл буд. Ҳамин телефон ин 16000 рубл буд. Ира барои одамое ки дар Telegram канал масалан подписатсия кардаган, ҳамин описани дастай, ҳамон одам масалан бирида метавонад. Ҳозир 10000 подписчик дорад Telegram канал. Realfon Moskva. Ҳамин 5000 шид, дар байни ҳамин 5000 одам ҳамина подарка метавонад. Ҳозир 10000. Ҳозир 10000. 10000 3000 дига чия бародаро? Илоирам як рӯзда, илоирам як соат. Фақат аметимш. Всё. Тамом ин подарка ина ила адела мемону. Аба чайна нигоҳ кун ки ними агар ина мурдашта 3000 просмотр буде 3000 будра. 3000 ро? Всё брав ҳаҷара ҳуҷур шид. Фақат уже подарка рафт. Хоб, масъалаи диюм. Бародаро нигоҳ кунед, тами модела. Ман просто таки телефона инҷа подарка навдум. Телефончаи мощный ай, ба ҳисоби мощный буданаш, бу телефонои мощный ҳамин хели моделора, бу сифте кардагим. Бародаро я чистом бигум. Бигу. Ила де. Ила пус балаш да. Идене? Так. Бачаҳо нигоҳ кунед. Телефони Redmi Note 12 628 любой расцветка, сабз, сиёҳ, кабуд. Ина бародаро нигоҳ кунед. Телефончаи игровой ай, Snapdragon 675. Ин свети кабудаш, свети сиёҳш, ана свети сабзш. 628 нархиш буд 16000 рубл. 1500 рубл арзонш кардам. 14500 рубл да метавонӣ биёи харидорӣ кунӣ бародар. Телефончаро худча мехарӣ ина. Телефона биё бар нишон тиём. Ина телефон нигоҳ кун. Нал насурат кардамш ина. Телефончаро деси камера уша. Ина камера пеша нигоҳ кун. Чотка ина камера чам худш ҷо омадаст ин хати бобои лангари. Чотка ина сурат бигирем нигоҳ кун ҳозир. Та як д Аба ча даст хати дурума набушонай. Ина бародаро телефончаи игровой. Телефончаи игровой. И чотка телефонча. Телефон харидорӣ мекунӣ. Телефон дар комплекташаш ҳама чиро дорад. Чихо, стекло, зарядники, бистра зарядка дорад. Комплектша ҳама чиш мебурояд. Ина бародаро нигоҳ кунед. Инҷа чихол дорад. Зарядник 33 ватта, бистра зарядка, хати кабелш ҳаст. Телефон ин бози мо ҳам бози рафтест. Ин бози бренди магазин монай. Бародаро ин бози ҳаму бози рафтест. Телефон хариди подарка. ин бози мо ҳаму бози бародари азиз. Яъне ки рафтест. Соати 2 ба 1. Соат буромад. Ина ята соат. Ина бо як тиргаша ма мегирам. Я тиргаша мегирам. Телефон омади харидорӣ карди, фарқ надорад любой намудча. Ина инҷа повербанки 10000 мача. Якта повербанк буромад. Мисол ин 18 бошад, дигари 18 чи ай? 18 бошад наушники MT08. Любой чи ҳаст ин подаркое ки дар инҷа шумо десен. Наушники MT10. MT10. MT. Худо. Егадес. Худо бардарам подаркаҳо чию чиян нигоҳ кунед. Повербанкҳо ҳастанд 10000, 20000. Калонкаҳо ҳастанд подаркаи ҷада. Наушникҳо ҳастанд, массажёрҳо ҳастанд. Баъд ина мисол инҷа бародаро бо барои ҷиянора планшет аст. Планшет ноутбук аст. Ин планшет не, ин ранги айфон кардагиаш ин десте. Ҳо, памятиш 512 гигабайт.
16 оперативка дорад. Ин планшет чёткая барои ҷиянои одамое ки мисол и нархаш 9000 рублай. 9000 рубл барои ҷияно, барои ки ами масалан ягон забон пабон ёд бигирад. Хай чизи компютерда давра техника технология мушка дорад, подставка дорад, метавонед ки бемалол клавиатура карда ин хеле истифодаш бари боиxe да на столе. Вот. И планшет барои ҷияно, барои додаро метавонед ки ба харидорӣ кунед 9000 рублай ва телефонҳо бошад Redmi Note 12. Я бор дига мегум Redmi Note 12 нархаш 14500 рубл 6/28 бемалол метавонед ки рақамҳое ки дар рӯи экран дасти 925 371 0199 муроҷиат кунед, WhatsApp бишда ҳатман оператор шумо да ҳамаша ҷавоб медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Россияра, ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон дорем, ба ҳама шаҳра. Фарқ надора. WhatsApp да навис, адресота парто бемалол худо хоҳад заказ бикӣ равон мекунемед бо подаркои иҷа айдири шарик бо подарка мебурад иншоалло. И нархи аксия ҳамон аксия бо иҷа подаркои шарик и подаркорам албатта ҳаста. Бемалол омада харидорӣ кардан мегирем бародарои азиз ва иҷа да бобои лангари иҷа компютер кади зани чи. Проект тур кардан мегирад. Ман телефонҳоро нишонтон метавам. Иҷа дига моделҳо ҳам ҳастанд. Мисол телефонҳои арзон сар мешавад 5500 рубл, 6000 рубл сар мешавад. То последний iPhone 14 15 Pro Max ҳаст. Любой намуд телефон ай магазини мо омади харидорӣ карди, иншоалло подаркада шарик ҳаст. Ва аксияе ки барои бародаро рафтасе, мисол ҳамин телефон 50 та 60 та заказ кардагем, ҳамин телефон ҳамин телефон ҳасое ки бисёртар ҳаст, мисол аксия кардем, арзонтар муғалтид, арзонтар додесин то. Нархаш бошад барои шумо 6/28 14500 рубл. WhatsApp да муроҷиат мекунем бародаро. WhatsApp ҳама вақт шумо да ҷавоб медиҳад. Магазини мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зеленый да ҷойгирад. Бемалол мебиёед. Магазин ҳама вақт дар хизмати шумо, операторо, бачаҳо ҳама дар инҷа хизмат да иншоалло. Бемалол меоед, телефонча чотки харидорӣ карда рафтан мегиред. Лайк, комментарияро фаромӯш накунед бародари азиз. Будурен дар комментария Telegram мондагия подписа кунед. Телефон нишон метиҳем. Ин телефон сразу бурд кунем бародари азиз. Телефон подарка бардар без бародари азиз агар ки сразу ки гирифтенеш иншоалло ки бо дигаша сразу мо придумад. Мо сразу придумад мекунем иншоалло ки я тайгаша чотка мегирем, меброрем барои шумо. Гап неста бародари азиз. Telegram каналда Realfon Москва обуна шавед. Подписчикое ки мисол ами Telegram канали Realfon 5000 та шид, марда гурем телефонма подарка метиҳем. Ин пагада боша, пагада подаркаш метиҳем да байн подписчикое Realfon Москва. Масалан именно барои канали бобои лангари мега гуфтасам ки ози я блогеру нагуфтак нестам. Масалан бемалол марамайна бардар успет кен телефона бесплатно соҳиби ҷантон мумкинай. Саломат бошед. Барои ки ин магазин ай канали ма хест. ай канали ма шинохтан. Барои ҳам қадар оли бо айёда хуб мешава. Худо хоҳад. Оли айёда хуб мешава, айёда зуруш мешава, бо айёда чоткаш мешава. Худо хоҳад иншоалло гап неста бардаро. Бемалол каналро дорам обуна шуда мемонем. Саломат бошед.